барои бехатарии худ логин, парол ва дигар чораҳо. аз хотир набароред, метавонед ба ягон ҷо нависед, картаро пурра регистратсия кунед. барои маблағ гирифтан хело ҳамаи ин зарур мебошад, ҳатмӣ. барои бехатарии шумо мо ҷавоб намедиҳем. салом ба ҳама подписчикои канал, хуш омадед ба канали мо. чӣ тавре ки фаҳмидед, мо дар имрӯза ба шумо чӣ тавр аз интернет пул кор карданро нишон медиҳем. ҳамааш бефиреб мебошад, ба пуррагӣ мефаҳмонем. то охири видео тамошо кунед, тез ва пурра ҳаракат мекунем фаҳмонем. барои пул кор кардан мо аз барномаи Olim Trade истифода мебарем. программа ҳамин мебошад. программаро метавонед аз Play Market скачат кунед. ин программа дар поиски Play Market медароед, бо ҳарфҳои лотинӣ Olim Trade. ана ин барномаро скачат мекунед ва баъде ки барномаро скачат кардед, медароед ба дохили барнома. баъдан логин пароле ки шумо мондед, ана ҳамонро дар ин ҷо мезанед ва ба дохилаш медароед. ҳозир мо дар ҳисобамон $12 дорем. мо ба шумо аз нав регистратсия карданро нишон медиҳем. вақте ки ба барнома шумо нав медароед, дар ин ҷо шумо регистратсияро пахш мекунед. дар ҳамин ҷо регистратсия пахш мекунед ва дар ин ҷо ягон эмайл, яъне ки аккаунт месозед. фарқ надорад чӣ хел аккаунт, яъне ки gmail.com. баъдан ҳамонро ворид мекунед дар ин ҷо. мо ҳозир ба шумо чӣ тавр gmail сохтанро нишон медиҳем. ба ягон барнома медароед, масалан Play Market, ва дар ин ҷо добавид аккаунт. ва дар ин ҷо создад аккаунтро пахш мекунед. дар ҳамин ҷо создад аккаунт. и добавид себия. дар ин ҷо чизҳои мехостаатонро менависед. фарқ надорад чӣ менависед ва дар ин ҷо пур мекунед ҳамаашро. ҳамааш фаҳмон мебошад дар ин ҷо. ва дар ин ҷо аккаунтро, яъне ки аккаунтро номашро менависед, чӣ хел мондан бо ҳарфҳои лотинӣ. масалан мо номи каналамонро мемонем. баъдан далше пахш мекунед ва дар ин ҷо ягон парол мемонед, менши 8 аз 8 ҳарф ё рақам иборат бошад. баъд далше пахш мекунед. дар ин ҷо метавонед рақами телефонтонро ворид кунед или пропустид. аккаунт тайёр. дар ин ҷо принимаю. яъне ки аккаунт тайёр мебошад ва ба барнома медароед. аккаунте ки сохтед
дар ин ҷо регистратсия ва аккаунтро бо паролаш дар ин ҷо ворид мекунед, яъне ки номи каналамонро мо мондем. jumaat.com ва дар ин ҷо пароле ки дар аккаунт мондед ҳамонро ворид мекунед ва дар ин ҷо валютаро интихоб мекунед. Метавонед бо евро ва доллар дар ин ҷо савдо кунед, яъне ки мо чӣ хел савдо карданро мефаҳмонем. баъд регистратсия мо долларро интихоб мекунем ва дар ин ҷо метавонед чӣ хел обучение, яъне ки дарс гиред аз сар кардан пеш бо чӣ хел барномаҳо. Монака ки метавонем аз ин ҷо дальше меравем. ҳамин тарз савдо мекунед. шумо ҳам дар ин ҷо меомӯзонад. дар ин ҷо на учебный счёт. баъде ки савдоро оғоз мекунед, ва чӣ тавре ки дидед дар ин ҷо савдо оғоз шуд. дар ин ҷо барои омӯзонидан шумо метавонед маблағ то $10,000 гиред барои омӯхтан ва метавонед ҳисоботонро минимум ба $10 пур кунед. ин ҳатмӣ мебошад. барои пул кор кардан аввал шумо ҳисоби худро ба $10 пур мекунед. баъдан савдоро дар ин ҷо чӣ тавр кор кардан мумкин аст. вақте ки ба ин ҷо медароед ба савдо, чӣ тавре ки дидед дар ин ҷо ҳаракат карда истодааст. дар ин ҷо як вақти муайянро мемонед ва мебинед ки дар ин ҷо ба куҷо ҳаракат мекунад. баъд аз 1 дақиқа то куҷо ҳаракат мекунад. яъне ки ҳозир ба боло баромад, баъди 1 дақиқа ба поён мемонед. мо чӣ тавре ки дидед дар ин ҷо поёнро интихоб кардем. ва агар ки ба гуфтаи шумо баъд аз 1 дақиқа ба поён ҳаракат кунад, шумо метавонед маблағро ба даст оред то 82%, яъне ки $100 гузоред, $182 ба даст меоред ба ҳар як интихоби кардаатон. яъне ки чӣ тавре ки дидед мо ҳозир поёнро интихоб кардем, аз ҳамин хати сурх ба поён равад, уже ба ҳисоби шумо медарояд маблағ. ва чӣ тавре ки дидед ба гуфтаи мо дидед ки ба поён ҳаракат карда истодааст ва ҳозир бошад ба боло. аз хат набарояд 3 секунд вақт монд, яъне ки чӣ тавре ки дидед ба плюс ҳаракат кард, ба ҳисоби мо пул гузашт. метавонед ҳамин тавр кор кунед. бегонхе фиреб мебошад. барномаро метавонед осон омӯзед, яъне ки чӣ тавре ки ба боло ҳаракат кунад баъд аз 1 дақиқа ба поён. яъне ки ҳозир ба поён, баъд аз 1 дақиқа мо болоро интихоб мекунем. ҳамин тавр шумо ҳам чӣ тавре ки аз рӯи ман кор карда истодаам ҳамин тавр кор кунед ва ҳозир бошад ба поён ҳаракат карда истодааст. чӣ тавре ки барномаро фаҳмидед, дар ин ҷо танҳо интихоб ҷои мушкилӣ надорад. ҳамин тавр кор карда метавонед.
در اینجا با برنامه رو مبلغ گذاری کردن. در اینجا چیزی که در بالا دیده سایت پاپالنید میباشد، پاپالنید رو پخش میکنید و در اینجا شرط هایش رو میفهماند و در اینجا مینیموم چطوری که گفتم $10 مبلغ گذاری میکنید و در این با کارت های از همه در اینجا قولای بانکوفسکی карта و وеб-монey кошелек میباشد. ما از وب-монey تا همین وقت استفاده میبریم و در اینجا وب-монey رو карта رو انتخاب میکنید و در اینجا مبلغ گذاری میکنید. با وب-монey مبلغ گذاری کردن میتوانید از کارت های ویزا، دوشنبه سیتی، مستر کارت گذارید و ما در اینجا از دوشنبه سیتی تا همین وقت استفاده میبریم. من فکر میکنم همه چی رو به شما فهموندم. اگر جای نالازمه یگان جایش از خاطر برآمده باشد میتوانید در کامنتاری نویسید، ما جواب میگوییم یا بعد از این حتما به شما ویدیو تیار میکنیم. فکرهایتان رو در کامنتاری نویسید، به ویدیو لایک یا اینکه دیسلایک مانید. ویدیو آینده رو انتظار شوید.